Инам ном ами деволи худшам баланд шуд. Ина намида сиже ами девол ана уни кофтан хеле девол пайдо мекунад, болоша девол кардан. Аму деволи айнани худи худша. Ина ба ҳамин масоҳат гуфтан, ами деволам баъд диташ ҳуф кардан. Ина у тараф кадона девол накард, диёра. Баъд у тараф сабит кардан астани. Деволи пешина худиш ин намина ина. Ин ами девол худша ин намина. Аҳо, ваям аму дарвозаи домадгоҳ, аму диёфтан каса худ, аму дарвозаи барои нами зал медомадан, ё мардум намиҷа мешан тамошо мекарданд. Не, уна ступенькош амну ҷостан, аму ҷо дамият, дута сета уна мешана. Ана баъд ин ами сета чорта дар болои аму пешоқат ҳастанд, ино нам хеле мегапдан, ами се чор ҷодам хеле будан. Сохтам уна барои президенти сохтан, ино якта, дута, сета ҷодам хеле мегап, ҷоям хеле будан. Ҳо, ҷои шиштани мардум. Хай хаста ино оли валангор кун. Эй соси кунам, ҷондаки буд. Микровол ки болои деволошо пайдо мегарани? Ина наи девол, айнан ҳамун деволи худро ду қисмат мехонди калон калон. Ами да уно охира нафтидан. Хонаҳое зиндагӣ мекарданд, ки ау ҷо уф будан, ҷаму шаҳр шуда. Ҷаму шаҳр шуда, ягон чиз гузарондан. Ау хонаро кӯстан кӯстан.